боби дуюми Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст ба ҳуқуқу озодиҳо ва ӯҳдадориҳои асосии инсон ва шаҳрванд. яъне маҳз дар Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқу озодиҳои конститутсионии ҳар як шаҳрванд пешбинӣ шудааст. вақте мо қайд менамоем ки соли маърифати ҳуқуқӣ, барои содатар намудани ҳамин мафҳум ки соли маърифати ҳуқуқӣ яъне чӣ сол аст, дар ин ҷо қайд кардани ҳастам ки худи агар маърифати ҳуқуқӣ гӯем, калимаи маърифат худ воҷаи арабӣ аст ва маънои илму дониш, фаҳмиш ва тасаввурот доштан мебошад. ва маърифати ҳуқуқӣ яъне доштани ҳамин маҷмӯи донишҳо ва маълумотҳо дар бораи ҳуқуқҳои хеш мебошад. тасаввурот пайдо намудан дар бораи қонун, волоияти қонун, риоя ва иҷрои қонунҳо мебошад. маҳз ба он хотир бахшида ба 30-солагии Конститутсия соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид ки мақомотҳои давлатӣ, хусусан ҳуқуқшиносон боз ҳам муваззаф гарданд ки бештар суҳбату вохӯрӣ гузаронанд ва шаҳрвандонро аз ҳуқуқу озодиҳояшон, аз манфиатҳояшон бохабар созанд, аз тарзи ҳифзи ҳуқуқҳояшон бохабар созанд. дар ин замина бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ раёсати адлияи вилояти Хатлон низ нақшачорабиниҳои худро бахшида ба соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 тасдиқ намуд. ҳамзамон дар асоси фармоиши сардори раёсати адлияи вилояти Хатлон гурӯҳи кории доимо амалкунанда таъсис дода шуд ки ин гурӯҳ вазифадор гаштааст ки мунтазам ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сафар намуда, дар назди аҳолӣ бо халқ суҳбат намуда аз ҳамон ҳуқуқу озодиҳои конститутсионии халқ онҳоро хабардор созад.